алейкум аз шаҳри бохтар, мардуми шарифи Тоҷикистон. Холиқов Рамазон. Мо аввал медонистем ки ту як муллои дупагонаи. Каналта дар Муҳаммад ТВ савдо кардӣ. Марг твори анами хел мусулмоне ки мебуромади ай ислом гап мезадӣ, байрақ дар медодӣ, ктив мезадӣ. Имрӯз каналта 174 000 мусулмоне ки подписация буд дар ти продажни мусулмона, ту имрӯз буромадӣ дар як клоун, дар як одаме ки Муҳаммад ТВ-ро ман дар назар дорам, ки даҳҳо ҳазор мардуми тоҷика фаҳм кардагӣ аст. Мира айруста. Видеоро интизор шав, ти сабак айпиши твори ҳам хел одамо, айпиши ҳам хел твори одамо, мо ғазар айдис додем, бисёр чора мо айдис метем. Муллои дупагона. Мардуми шарифи Тоҷикистон, подписация кунед. Қимор ҳаром аст. Рамазон Холиқов. Марг ба твори мусулмона. Марг. Қори Фарух. Хаб нака. Чичум ҷиқидеси? Куя бубуро гап зан? Қори Фарух. Ёки таъни мардума ҷамъ кардеси баъд қимор дада баён чон мекунӣ. Қори Фарух. Мо интизори видео ҳастем. дӯстони азиз, подписация кунед. Як продажни одам будаем.